ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон ва подписчикони азиз. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сеҳату саломат ҳастед. хостам дӯстони азиз шуморо ҳамроҳ гирам барои корҳои хонаро ба анҷом расонидан. агар хоҳишманд бошед, маро ҳамроҳӣ кунед, биёед корҳои хонаро ба анҷом мерасонем. анакнун дӯстони азиз, имрӯз хостам ба шумо нишон диҳам ки ба кадом намуди средства ман полҳои хонаро мешӯям. ба шумо нишон диҳам. ин ҳам бошад чӣ гуна ки шумо дида аз компанияи Фиберлик аст. барои пол бениҳоят чизи хуб, метавонед аз ҳамин истифода баред. метавонед баъд аз бо ҳамин шустан бори дигар полро нашӯед. аз он ягон чӣ боқӣ намемонад. лекин ман бори дигар фарзандҳои майда ки дорам, ман онро мешӯям. дӯстон, чӣ гуна ки шумо дида истодаи фарзанди ман ба ман ёрӣ расонда истааст, бениҳоят дӯст медорад ки ба ман ҳамеша ёрдам кунад. чӣ корҳое ки хона набошад, хоҳ пухту паз бошад, хоҳ анҷоми корҳо, намин гуна ба ман ҳамеша ёрӣ мерасонад, яъне корҳои маро такрор мекунад. намин гуна ки ман перчаткаро пушта полро мешӯям. хай фарзанд аст, кӯдако аз паси мо ҳамаи корҳори моро такрор мекунам. дӯстон, баъд аз шустани пол тамерлан, баъд ман худам полҳоро мешӯям, баъд натиҷаашро ба шумо нишон медиҳам. дӯстон, ина чӣ гуна ки шумо дида истодаед, бениҳоят тозаи хушрӯ мешавад. баъд аз шустан, дӯстон, накунун баъд аз корҳои хонаро ба анҷом расонидан барои обед ман бояд ягон чи тайёр кунам. асосан вақтое ки корҳоям бисёр мешаванд, ман картошкаро бо мурғ ё ки бо гӯшт дар духовка мепазам. ин бениҳоят осон аст, кори маро осон мекунад. мемонам ӯ пухтан мегирад. хӯрок барои обед ё ки барои бегоҳӣ ам хеле тез тайёр мешавад. ман дигар корҳоро ба анҷом мерасонам. намин гуна ки шумо чӣ дида истодаед. дӯстон, ман пиёзҳои мо камтар месабзанд. баъд аз сабзидан ман онҳоро намепартоям. дар ҳамин гуна контейнерҳои камтар кушод мемонам, месабзанд. намихе баъд аз ки сабзидан ман онро истифода мебарам. хай поёнаш ҳам ганда намешавад. дӯстон, ӯ поёнашро ҳам истифода мебарам. анакнун то тайёр шудани хӯрок хостам як пирог тайёр кунам. пирог барои кӯдако, барои хонаи хуштомадам равон мекунам. бисёри вақт онҳо дӯст медоранд. ҳамин гуна ба мо маҳсулотҳо асосан шакар, тухм, равғани растанӣ, баъд шир, намак камтар ҳамроҳ мекунем. ҳамин гуна хамирро тайёр мекунем. хамираш на ғафзу на суюқ. ҳамаи мо тарзи тайёр кардани пирогро медонем. намин гуна ба даст қолаб мегирам. хостам ки ба дарунаш ягон чи андозам. намин аз варении мондагӣ чӣ мегӯянд олучаҳо буд, аминро истифода барам. хостам ки дамон андозам. хай маззашро боз беҳтар мекунад. пирог ки бо ягон чиз пухта шуда бошад. намин гуна аз рӯяш боз хамири дигарро илова мекунам. баъд дар тафтон дар ҳарорати 180-200 дараҷа ба муддати 30-40 дақиқа, баъзан вақт мешавад 50 дақиқа. аз ман газ ки ҳаст, дар ҳамин вақтҳо мепазам. дӯстони азиз, то пухтани хӯрок. анакнун хӯроки мо ҳам тайёр шуд. то тайёр шудани пирог мо хӯрокро истеъмол мекунем. дӯстон, баъд аз он пирогро ман ба шумо нишон медиҳам. баъд аз пухтанаш, дӯстон, маро ҳамроҳӣ кунед. касоне ки хӯрда истода бошанд, ба ҳар яки шумо иштиҳои таомро таманно дорам. дӯстон, ина дӯстони азиз, пироги мо ҳам тайёр шуд. ана акнун метавонед шумо ҳамин гуна пирогро тайёр кунед барои кӯдако. мулоим аст, хушхӯр аст. дӯстони азиз, биёед акнун бурида мебинем ки дар дохилаш чӣ хел аст.
намин гуна пироги бо мазза бо олуча боз маззааш хубтар мешавад. Чӣ мегӯянд, маззаи ширинак дораду баъд ба маззаи туршак бениҳоят хуб мешавад. Метавонед бо олуча тайёр кунед, хай боз дигар чизҳоам тайёр кунед мешавад, не ки бо олуча маззаш дигар хеле мешавад дӯстон. Намин гуна бе олучаам тайёр кунед мешавад. Ман инро бо мавиз, бо чормағз, бо ҳар гуна чиҳо ҳамин намуди пирогро тайёр мекунам ва аҳли оилаи мо ва кӯдакҳо ҳам бениҳоят писанд аст дӯстон. инаминҷа пиёзҳое ки камтар сабзондагӣ будам, инаминҷа бурида гирифтам, инамиқа шуд. Барои хӯроки имрӯза истифода бурда будам дӯстон. Инҷа биёед Фотимаҷонро тамошо мекунем ки либосҳои бачагона пӯшондам, бениҳоят қизиқам дод. Аҷоибот зебидаст, назебидаст. Метавонед шумо баҳо тиҳен. Ана кунем биёед тамошо мекунем ки ино чӣ кор мекунанд ду нафар. Фатима. инамҷа кӯдакҳо бениҳоят бозӣ карда истодиянд. Аҷоибот. Фотимаҷона хай назар кардам. Чизҳои бачагӣ бениҳоят фикр мекунам зебидаст. Акнун дӯстони азиз, бо ҳамин влоги имрӯзаро ба охир мерасонем. Ба ҳар яке шумо хонаи обод, тани сиҳатро таманно дорам. Инҷа Фотимаҷон хоб дорад. Вақте ки хоб мекунад, чӣ мегӯяд, ҳелактия калонашро дар даҳанаш мекунад, ҳамин адиёлашро ҳам якҷоя мегирад, би ҳамин адиёлаш хоб намекунад. Хай калони хеле одат надошт. Хай Фотимаҷонам хеле одат доранд. дӯстони азиз, то влогҳои оянда аз ҳар яки шумо миннатдорам ки маро тамошо мекунед. Лайкҳои худро дариқ